Ассалому алайкум бародаро, подписчикои канали Таҷикстрой, бачакои ғариб. Ана данавори имрӯзаи мо ана тамошо кунед, то охира тамошо кунед, мебинед ки чӣ хел меша. Баъд мнениятонро дар комментария бинависед. Чӣ хел данавори пешна гардида бошед бародаро, касе ана тарзи задани ами 3D панела ман нишон додагем, фақат вай гилиш дига, яъне ки ҳардаш як размер 50 ба 50 хали اینجا پای تلویزیون میشه نه جایی که ما موندگیم специально шкаф дадирем медроя иншаллоh худо насиб куна намхе карочи боқи дар амони аллоҳ тамошои хуб дастгирии хитона дариқ надорен барои бародаратон. ина бародаро меҳнати ирӯза шукри аллоҳ ина тамомш кардем 3D панелш баъду қачиде нест яхе азовай камтаро пай телевизорам задем шофошолиам мазид мекунем шпакилёвка хати шукурка мекунем падганят мекунем ёхчон фақат идеални нест плиткара батарай анам хе карочи бародаро хай тамошо карде лайка кабуҷихин подписаться раётон набурорем поделиться кунен мо аз шумо миннатдор мешем боқи дар амони аллоҳ. аллоҳ нигаҳбонтон.